дамирбек олимов овозхони ҷавони тоҷик ки бо таронаи аҷаб дунёст ин дунё маъруф буд, дар садамае дар ҳудуди шаҳри хуҷанд ҷон бохтааст. парвизбек муродов мудири ширкати GM ва ҳамзамон продюсери дамирбек олимов дар суҳбат бо радиои озодӣ марги ӯро тасдиқ кардааст. муродов гуфтааст ҳодиса шаби 5 феврал рӯй дода, ҷасади ӯро ба сардхона оварданд. мошини ӯ дар гардиши боғи миллӣ чапа шудааст. дамирбек олимов дар ҷои ҳодиса ҷон бохта ду навозанда маҷрӯҳ шуданд, хабар додааст ӯ. дамирбек олимов узви гурӯҳи шашмақомхонҳои нури хуҷанд буд. ӯ бо таронаҳои якҷояш бо овозхон Нигина Амонқулова ба саҳнаҳои калон роҳ ёфт. чанде пеш ҷоизаи тарона ки тарҳи мусиқавии Азия Плюс аст, соҳиб гашт. вай зодаи ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд ва фарзанди Ботурбек Олимов, ҳунарманди шинохта дар минтақа аст. дамирбек олимов 33 сол дошт ва аз худ 3 фарзанду даҳҳо суруд боқӣ гузошт. охирон суруди ӯ бачагӣ буд ки ба матни шоири шинохта Озарахш омода шудааст. дар ҳамин замина манобеъи Спутник Тоҷикистон дар хадамоти бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд ва шифохонаи марказии шаҳри Хуҷанд бо таъиди хабар гуфтанд ки марҳум ҳангоми ҳаракат дар роҳи Сомғори ноҳияи Бобоҷонғафуруи шаҳри Хуҷанд ба садамаи нақлиётӣ дучор шудааст. қаблан наздикони дамирбек олимов ба Спутник Тоҷикистон гуфта буданд ки овозхон шаби гузашта даргузаштааст ва иллати маргаш маълум нест. аммо манобеъ мегӯянд овозхон шаби гузашта ба як маъракаи шод дар боғи миллӣ воқеъ дар ноҳияи Бобоҷонғафур даъват шуда буд ва ҳангоми бозгашт ба садамаи нақлиётӣ афтидааст. дамирбек олимов бар асари зиёд рафтани хун дар шифохона ҷон додааст ва ду ҳамроҳаш ҳанӯз дар шуъбаи реаниматсионӣ ё вазнинхона қарор доранд ва вазъашон вахим аст, гуфтааст манобеъ.